вазири тандурустии Тоҷикистон аз афзоиши бемории сироятии сурхакон дар соли 2022 нигаронӣ кард. гирифтории садҳо кӯдак ба бемории сурхакон дар як сол дар ҳолест ки ба гуфтаи вазир соли 2021 дар кишвар ҳамагӣ 10 ҳолати сироятёбӣ сабт шуда буд. 2022 год количество стало 425 случаев, больше старых по сравнению с 2021 году. Но основная я хочу проинформировать. дар соли 2022 гирифторӣ ба бемории сурхакон 425 маврид нисбат ба соли 2021 зиёд аст. ман мехоҳам вазъиятро шарҳ диҳам. зикр карданиам ки миёни кӯдакон ки ваксина аз бемории сурхаконро мегиранд 98% ташкил медиҳад. тибқи адабиётҳо 7% кӯдакон иммунитет пайдо намекунанд. 2%-ро волидонашон розӣ намешаванд ки ваксин бигиранд. ҳамин тавр 9% кӯдакон ваксина намегиранд. Родители они отказываются от проведения вакцинации. Это получается 9% дети, которые не получают вакцины. ба гуфтаи вазири тандурустӣ, вируси сироятии сурхакон аз Русия ва Узбекистон ба Тоҷикистон ворид шудааст. ба қавли вазир, дар кишвар ҳолатҳои гирифторӣ ба навъи дишаши сурхакон мушоҳида мешавад ки он дар шаҳри Новосибирски, Русия ҳам ошкор шуда буд. Исследование наших сотрудников показало, что наиболее часто таҳқиқи кормандони мо нишон дод ки аз ҳама бештар мавридҳои гирифторӣ ба бемории сурхакон дар шаҳри Душанбе, ноҳияҳои Рашт ва Нуробод вомехӯранд. вобаста ба ин дар ин минтақаҳо маъракаи эмгузаронӣ роҳандозӣ кардем. Сафорати Тоҷикистон дар Русия охири моҳи январ аз интиқоли ҷасади як ноболиғе хабар дод ки аз бемории сурухча дар вилояти Ленинград ҷон дод. ба иттилои сафорат, навраси тоҷик рӯзи 25 январ дар пайи гирифторӣ ба ин беморӣ фавтида буд. бемории сурхакон зуд аз инсон ба инсони дигар сироят мекунад ва дар сурати беэътиноӣ ба муолиҷа метавонад сабаби марг шавад. طبق تقویم بر ضد بیماری سرخکان در تاجیکستان کودکان حتما در 1 و 6 سالگی ام کرده می شوند.